пас аз 6 моҳ дигарбора тими миллии футболи Тоҷикистон дар пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе ва дар ҳузури мухлисон ва роғибони тими миллӣ ҳунарнамоӣ кард. қобили қайд аст ки тими миллии Тоҷикистон 6 моҳ қабл дар марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2026 бо якачини Покистон дар шаҳри Душанбе вохӯрӣ анҷом дода буд. ин навбат дастаи мо таҳти роҳбарии мутахассиси гурҷӣ Гела Шекиладзе бо тими миллии футболи Непал сабқат кард. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор гардида бо ҳисоби калон ба суди миллипӯшони мо хатм шуд. пас аз ҳамлаҳои пайдарпай билохира ба футболбозони мо муяссар шуд то дар дақиқаи 19-уми вохӯрӣ ҳисобро боз намоянд. пас аз як ҳамлаи бобарор аз канори рости майдон Манучер Сафаров тӯбро ба Шервонӣ Мабачоев партов кард ва Шервонӣ бо маҳорати воло тӯбро ба дарвозаи Непал ҷой намуда ҳисоби вохӯриро кушод ва мунтахаби Тоҷикистон ба пеш баромад. дар дақиқаи 26-уми дидор яке аз бозигарони мунтахаби Непал дар дохили ҷаримагоҳи хеш бар муқобили бозигари мунтахаби Тоҷикистон Шервонӣ Мабачоев қоидаи бозиро вайрон кард ва довар ба дарвозаи ин тим пеналти таъин намуд. барои иҷрои зарбаи 11 метра ба назди тӯб нимҳимоятгари тими миллӣ Алишер Ҷалилов омад, аммо зарбаи Алишерро дарвозабони мунтахаби Непал Киран бо маҳорати воло бартараф кард. хушбахтона ба бахти мо тӯб дубора ба назди пои Алишер Ҷалилов баргашт ва Ҷалилов бошад ба осонӣ ҳисоби вохӯриро 2-0 кард. дар сонияҳои поёнии вақти асосии қисми аввали вохӯрӣ Шервонӣ Мабачоев аз партофти Эҳсони Панҷшанбе истифода намуда бо зарбаи сар тӯбро вориди дарвозаи Непал кард ва ҳисоби вохӯрӣ 3-0 шуд. ҳамзамон Шервонӣ Мабачоев ба исми хеш дублро сабт кард. қисми аввали вохӯрӣ бо ҳамин бартарӣ 3 гол ба суди миллипӯшони тоҷик пуштисар гардид. Эҳсони Панҷшанбе бисёр мувофиқ ва дуруст мавқеъ гирифтани Шервонӣ Мабачоев голи сеюми тими миллии моро дар бозии имрӯза муқобили Непал таъмин мекунад. қисми дуюмро низ футболбозони мо бисёр хуб оғоз карданд. онҳо бо ҳамлаҳои пайдарпай хеш зуд дар назди дарвозаи непалиҳо ҳолатҳои хатарнокро созмон медоданд. дар дақиқаи 49-уми вохӯрӣ ҳамлавари мунтахаби Тоҷикистон Шаҳром Самиёв ки дар тими Андиҷони Ӯзбекистон ҳунарнамоӣ мекунад тӯбро аз бозигарони Непал ра бурда ба Парвизҷон Умарбоев партов кард. Умарбоев бошад тӯбро бо маҳорати воло ба Алишер Ҷалилов расонд ва Алишер Ҷалилов бо зарбаи қавӣ ва нишонраси хеш голи зебоеро таслими дарвозаи мунтахаби Непал намуда ҳисоби вохӯриро 4-0 кард. инчунин Алишер Ҷалилов низ муаллифи дубл шуд. дар дақиқаи 70-уми дидор бозигарони мо голи панҷуми хешро ба самар расониданд. Рустам Соиров аз партофти Манучер Ҷалилов истифода намуда тӯбро вориди дарвозаи Непал кард, аммо довар офсайдро ба қайд гирифта голи футболбози моро бекор кард. дар идомаи вохӯрӣ низ бозигарони мо метавонистанд ҳисобро афзун намоянд, аммо имкониятҳои хуби голзаниро он бозигароне ки дар қисми дуюм ба майдон баромаданд натавонистанд ба гол табдил диҳанд. бо ҳамин ҳисоби 4-0 дидори тимҳои миллии футболи Тоҷикистон ва Непал дар доираи бозиҳои дӯстонаи байналмилалӣ ба анҷом расид. новобаста аз номусоидӣ вазъи боду ҳаво барои тамошои рақобати мазкур ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе 6350 нафар мухлисон ва роғибони ашадии тими миллӣ барои дастгирии мунтахаб омада буданд. лозим ба ёдоварист ки дастаи мо санаи 19 ноябр дар бозии дуюми дӯстонаи байналмилалӣ бо мунтахаби Афғонистон рақобат мекунад. дидори мазкур низ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор мешавад. чуноне ки шумо шоҳид будед, бозӣ дар ин ҳавои сард балои мо хеле мушкил ҷараён гирифт ва хушбахтона мо тавонистем дар ин бозӣ ғалаба ба даст орем. ба тамоми мухлисоне ки дар майдон омада дар ин ҳаворо нигоҳ накарда омада моро дастгирӣ кардан ташаккури зиёд мегӯем. мо кӯшиш мекунем ки дар бозиҳои оянда тамоми мухлисони футболи тоҷикро шод гардонем. бозии навбатӣ низ барои мо мушкил ҷараён мешавад. ситоди мураббиён барои мо ҷойҳои сустиву сахти Афғонистонро барои мо фаҳмонда медиҳанд ва кӯшиш мекунем ки дар ин бозӣ низ баромада мухлисони футболи тоҷикро шод гардонем.